мардуми шаҳри ваҳдат иними шавермаро диден? хело лазиз. Иними бародаро ҳамаш дар шаҳри Санкт Петербург кору фаъолият мекарданд, соҳибкорӣ мекарданд. Ина омадиян дар ватани худмон кушодиян, тиҷората сар кардиян. Ака Исроил, я савол худуда иҷа хуба ё усу? Амиҷа кор кунед охи, чӣ ҳунаре дорен амиҷа нишон битен, аммо Россияра хушрӯ кор мекунем. Одами коригар дар ҳама ҷо кора. Фоида иҷа хуба ё фоида иҷа? Ба ҳамин курси ҳозира бигирем 1000 бора аму Россияра хуба. Ин бародаро ҳама дар Россия шаверма доштанд, дар Питер шаверма доштанд. Бачаҳои нами территорияи Приморскиян омадиян дар ин ҷо. Вая гири асар вай сиёли акнаки амара тамом мекуна. Ина нигоҳ кунед, бозори станса автовокзала ден, на автовокзал рӯ парӯи ҳамин автовокзал бачаҳои худмон шаверма кушодагиянд. шавермаи хело лазиз, бовар ки беҳтаринай ранги ҳамун шавермаҳои Россия. Нархошам нархҳои бениҳоят дастраси хуб аст. Ина менюш. Ина мардуми Питер шинохт этра мешиносанд. Маърифирам накуна мешиносанд. Номи Аки Исмоил омаде мо скидка дора. Рецепти ҳамун Питера. Ай номи мана бие. Нигоҳ кунем бародаро, самуса, шаверма, хот-дог, бургер, моҳӣ ҳамаш аст. Ина менюшум. Нарху навошум. Ай фурсати шода бурдашам дастай вақто. Иними шавермаро диден? Ай бачаҳои тоҷики хидмонай, ай бародарои наздик хидмонай. Ина автовокзали бозори станса, неҷа бозори станса. Немиҷа ҳам шавермаи бародарои тоҷики. ин минаксидили 5% барои одамое ки риш надоранд, мехоҳанд риш буроранд, минаксидили 5%, 15%, 16% дорем. хоб агар кадоме ки вапше риш надора, ай 5% сар мекунед, 3 пачкаша мегирен, 3 донаша мегирен. баъд аз оне ки 3 пачкаша гирифтен истифода бурден, риштон буромад, баъд барои ғафз шавиш ай 15% якта мегирен, истифода мебарен, ё ай 16%. дар иҷа боша бародарои азиз, чорни тимин капсулаша, ин равғаншам дорем, чорни тимина ногуфта намонам, баъд тоқиёрам дорем. хулоса нигоҳ кунед, ими дорувои табобатие ки дар ҳамҷа десен, ҳамаи ҳамин тамоми шаҳрҳои Россия да даставка дора. баъзеҳо чорни тимина капсулаша мепурсидан, ин оварагием. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Нафарое ки аз резиши мӯи сар танқисӣ мекашанд, чорни тимин, шампуни чорни тимин астае ки барои мӯи сара бақувват кардан, мустаҳкам кардан, пешгирӣ кардан аз резиш бисёрам фоиданок астад. барои даставка кардан дар рақамҳои рӯи экранбуда тамос гиред. ҳатман ба тамоми шаҳрҳои Россия даставка мекунем. через почта ва ба Тоҷикистон низ равон мекунем. монталин астад бародаро, монталин барои дарди буғум, дарди миён ва дарди буҷулакҳои пой бисёр хубай. ҳам масша дорем, ҳам капсулаша. барои дархост кардан дар рақамҳои рӯи экранбуда тамос гиред ва ба шумо даставка мекунем. китоби Қуръони Карим дорем, ҳам ба забони тоҷикӣ, ҳам ба забони узбекӣ ва ҳам ба забони русӣ. таҷвид қатъияй. китоб Қуръони Карим нӯҳрангашам ҳаст, Саҳиҳи Бухорӣ астай, Қоидаи Бағдодӣ аст, китоби Фарзи айни тоҷикӣ астай, Қоидаҳои намоз ҳаст. ҳамаи ҳамин китобҳо даставка доранд, танҳо дохили шаҳрҳои Россия. ҳаи китобҳо Тоҷикистон равон карда наметонем. тоқиёе ки дар иҷа дидесен, ин тоқиёрам даставка дора, ба тамоми шаҳрҳои Россияра ҳастай даставкашон. чӣ намуд доруе ки дар ҳамин видео нишон додам, ҳамаш даставка доранд.